дар 15 рӯзи оянда миёни тоҷикистон ва русия вазорати корҳои дохилии тоҷикистонро нашр кардааст. дар изҳороти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон гуфта мешавад ки ин парвозҳоро ширкати тоҷик эйр ва сомон эйр аз шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск, Қазон, Краснодар ва Сургут ба Душанбе анҷом медиҳанд. ба гуфтаи манбаъ, мусофироне ба ин парвозҳо роҳ меёбанд ки аз ҷониби сафорат ва консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар Русия номнавис мешаванд. ҳамзамон афзалият ба гурӯҳҳои осебпазири шаҳрвандон, пеш аз ҳама беморон, занони дорои кӯдакони хурдсол, пиронсолон, донишҷӯён, инчунин шахсоне ки қаблан ба Русия бо сафари хизматӣ рафтаанд дода мешавад, гуфта шудааст дар изҳорот. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфтааст ки шаҳрвандон барои бозгашт бояд ба почтаи электронии charter-rusia@mfa.tg муроҷиат кунанд. дар изҳорот таъкид мешавад ки шаҳрвандон пеш аз бозгашт бо худ бояд маълумотнома дар бораи бемории коронавирус набудан дошта бошанд ва ин маълумотнома ҳам то 4 рӯз, яъне 96 соат пеш аз бозгашт гирифта шуда бошад. кӯдакони то 3 сола ба чунин маълумотнома ниёз надоранд. дар ин сурат афроде ки аз хориҷа бармегарданд карантин намешаванд.